ассалому алейкум апаохарои азиз, тамошобинони азиз. Бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Фаберлик, и бигем ки основатели проект «Цель и успех». имрӯз баҳри шумо ҳамаи новинкаҳоро абзор мекунам. беҳад бигем ки бузгалтерои хушрӯбро омадагиай дар Фаберлик. Дар аввал хостам ки нишон надиҳам, все-таки бай гуфтам бисёр фикр кардам, баъд истодам гуфтам ки канали ма барои занакҳо ҳайку, ама қатъи занакҳо кор мекунам. Барои ҳамин агар кадом тамошобини мардаке боша, шумо метавонед спокойно канали ма буроед, барое ки видеои ҳама вақт он чизе ки ман дар каналам видео мекунам танҳо барои занҳои эҳтиромона хоҳиш мекунам мардакҳо дар видеоҳои занакҳо, дар корҳои занакҳо кордор нашаванд. Ман фикр мекунам ки мардаки ҳақиқӣ дар ҳамаи ҳамин чизо не интересияй. видеои ма танҳо барои занҳои бо такрор мекунам ва имрӯза абзори мо аз новинкаҳои каталоги 16 ё бигем ки уже даступнаҳанд барои шахсоне ки вип гуфта киҳора мегӯянд, шахсоне ки 100 балл мекунанд дар компанияи Фаберлик. Так ман ҳамин хел бигем бе размер бе ҳеҷ чиз заказ кардам. ҳозир ман шумо дар нишон метиҳам цветоша, бигем ки ба артикулош. Так артикулош так и моделаш бидай размераш 75D, артикулаш 810 325. инам хеле цветчан необычный хушрӯ, дар дароношон инай хеле қатъи мебиёянд. нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. ва бигем ки хеле пешакош тур дора, иҷакш як эмблемача доштай, то майда калон ҳама намуди размераш ҳаст. бигем калон хоҳен калон мешудай. инам хе калониш дронош ғавси бад нестай, штоби шумо фаҳмида гирен. так инам хеле бузғалтер бигем. инай цветаш. так цветоша як бор шумо дар нишон метиҳам. размери 75D ман заказ кардагиам. обязательно бузгалтерое ки дорем шумо бинен размероша, баъд заказ кунед. даронашда хеле коғазчаҳако бигем меояд барои безеб нашиданаш дараҳан. иҷакош тур мобайншам тур, иҷакош хеле ласики меёза, удобни хушрӯ. баъзе бузгалтеро меҷиқанку иҷакош. и ширкати Фаберлик ҳамаи ҳамия фикрша карда мебуроранд. мегӯям ки тинакак ғавси бадам нестай, тинаки латарам нестай. камтарак бигем ки хеле дора ва як пухаки беҳад камай бо тинакак кадагия. так ҳама намуди размераш ҳастай. кадоме ки заказ кардан мехоҳед шумо метавонед ки дар ватсапи ма бинависед заказ доставка ба ҳамаи ҷо дорум. барои клиентое ки ма постоянно мехоҳанд заказ кардан, ҳама вақт падарка дорум. свети чорниш, свети сиёҳаш, ина хушвак аҷоибод, ин иҷакш турак, ҳамаш як размер ма заказ кардагим 75D. и так бо як цвети дигаш, анаи цвети сафедаш ишамҳои калаи дохне чӣ хушрӯ омадагиам. упаковкада надёжный, беҳад надёжный хушрӯ омадагиай. так микрофон ма болтар част кунам. цвети сафедаш так ҳамашон як хела ё ҳама новинкаҳанд. ҳама чӣ ҳаст бовар кунед дар ширкати Фаберлик ҳамаи чӣ ҳаст. группаи клиентом отдельно ҳай. ман танҳо бо занҳо ҳамкорӣ мекунам, танҳо барои занакҳо заказроӣ мекунам. метавонанд танҳо занакҳо бинависанд ва шахсонетон ки именно қатъи ма кор кардан мехоҳед, метавонед шуморо ҳам дар ватсап бинависед, ҳам дар якм комментарияи ҳамин видео силкаи регистратсиони номере ки шумо силкаи самостоятельной регистрация именно дар командаи ма, дар первой линияи ма шумо меғалтед.
мемоном дуроянд хутуна регистрация кунед. Ҳамун шахсоне ки то ҳол дар компанияи Фиберлик регистрация шудагӣ нестед. Компания о одамое ки регистрация шудагианд дуюмбора қабул намекунад ба якумаш, ба дуюмаш ки мумкин нест. Агар ки шумо регистрация шудене дар компания 4 моҳ заказ накарден, дар ин ҳолат ҳам шумо метавонед ки 4 моҳ гузашта боша удалит кардагия компания шумо метавонед ки муроҷиат кунед. Шахсоне ки рӯзи охирон заказон 1 сол гузаштагия ё ягон чиз заказ кардагия нест, шуморо ҳам компания удалит кардагия, шуморо ҳам метавонед ки муроҷиат кунед. Баъд ана хали турсикош бигем на хали шолка чай беҳад удобни. Пештар ман хали пушида наметавонистам, ҳози беҳад хушрӯ паракош тур, ҳози размерша мегум. Размерш так и моделш бидай. Цвет так артикулаш 810-350 размерша мебоша. ҳози бо аиҷа мебинем точни размерша ку ман намедонам. Точни павод 2XL калони хушрӯай. XL шам ҳастай, X шам ҳастай, L шам ҳастай. Холоса ҳамаш ҳастай. Када медондаги дар корай метавонен дар WhatsApp ма бинависен, доставка ҳама ҷо дорем. Инаи цветаш артикулаш 810-352. Нигоҳ кунед чӣ хуш омадаги упаковкаша ҳои мекунам аз шумода. Вот дар иҷани хали пришибка парид маҳкама кадаги. Инаи цветаш мегӯям ки гигиенически ҳамашон анаҷошон клёнка задаги мебиёя. Тозаи ҳалолаки хушрӯ. Нигоҳ кунед чӣ трусики хушрӯай. Матоҳда гап надорум, аҷоибот. Ше мошоллоҳ. Бояд цвети дигарам буд. Анаи цветаш. Так. Ҳамаи ё новинка, ё нав ҳами каталог омадан. Пришибкаша мегирем. Так. И вот. Не цветаш иҷакош турай. Аҷоибот хушрӯ. Ана ки мегзарем ба қисми дига новинкаҳо. Ана ин новинка баромадагия шампун балзам 2 в 1 для всех типов волос. Хоҳ мӯи шумо тунукай, хоҳ ғавсай, хоҳ жирния, хоҳ қоқай фарқ надорад. Барои ҳама намудаш зимная защита. Шампуни зимистона бигем. Барои дами маме, барои ҳавои ханак. Артикулаш 8142. Бушам медони жвачкаи мамбо буд ку? Бӯи анам хали жвачка мекунам. Так. Гель для душа. Иам зимний вариант. Артикулаш 8127. ҳам қабӯи ба маззаи хушрӯ, ранги бӯи харбузаи свежин, хали бӯи ба мазза хулоса. Так, бо яктай дига ай ҳами буд. Шампун балзам 2 в 1. Ирам для всех типов волосы. 8141. И ҳамин чиз боша. 8141 дигар бидай, 8142 дигар бидай. Шампун балзам 2 в 1. Иш дига чиз, и дига чиз бидай. Аи серия буд дар компанияи Фиберлик. Мада беҳад маъқули баъд буд ҳами аҷоиботай то ҳозира ма дорумаш. Баъд вай нест шуд, бо инай бо буромадай. Вақте ки талабгори як маҳсулоти беҳтарине ки зиёд мешавад, вая бо мебуроранд. Так. Детский шампун балзам 2 в 1. Аи 3 сола боло. 3+ кадагиай. Артикулаш 8132. Аҷоибот. Так. Бӯи ба мазза, бӯи ширинак, бӯи кекс мекуна. Бӯи кӯдаки кекс. Детский шампун гел. И шампун гел, и мақсад и барои бачаҳо зурайда, барои хай духтарам зурайда, ки барои бачаҳо якбора ҳамия танара мешуви. Ия бинем чи хай хушрӯай, дрнш блеск дора. Артикулаш 195. Так. Вообще мада интереснейший, я боро мерезам мебинем. Ира бини. Дрнш блеск дора. Чӣ хушрӯ, аҷоибот. Беҳад хушрӯ. Так, аи дуттама заказ кардам. Ина. Артикулаш 195. Так, каталог оли да охир нишонтон метиҳам.
ҳозир ба қисми анаям новинкаҳои ултра кондитсионер для бильярд 3 ватт ном. Ай и серия буд беҳадиба то ҳозира популярняй. Инами буш тамошобино гарантияшкатику гарантияшкати меиста. ҳозир бӯи новинкаш ҳамоҳӣ карда мебинем. ҳам қабӯи хушрӯ дора тамошобино, ҳам қабӯи хушрӯ дора. Ман аи клиент дорам, ай ҳами и бо новинкаш биромадай. То 20-30 заказ мекунан. Хоҳ бовар кунед, хоҳ не. Беҳади бад барои пастелни бельё, нижни бельё, полотенца. Беҳад чизи хубай. Аҷоибот. Наидуемаш. Так, соль для ванн. Ванильное мороженое. Пусть яркий блеск праздничной огни засияет в вашей ванной. Нежный, жемчужный. Окрасят воду и окутают восхитительный сладкий аромат ваниль. Способ применения шамихоне. Так, об ай 40 то 75 градус боша бояд. Так, да об меандозем. Баъд температураи 37-38 кишид медроем. Приём ваннаи 15-20 минут дар даруни ҳамин об меистем. Так, баъди ҳамин намака вақте ки шумо баъди истифода бурдан худтона сабук ҳис мекунед, дардотон неҳис мешавад. Беҳтарин чиз айда просто внимание барои аъзои бадани худат. Артикулаш 81-28. Так. Бо чиай да иҷа? Анаи мицеллярная вода. Мицеллярная вода для всех типов кожи. И кати шумо метавонед ки через ватни диски рувотона тоза кунед. Тамоми микроб, чирк, жир, ҳама чизи рӯро таб тоза мекунад. Кислородное дыхание. Рӯи шумо нафас мекашад. ин бигем ки як маҳсулоте ҳаст ки нестан дар ҷаҳон. пӯсти рӯи шуморо аз ожангҳое ки пайдо мешаванд нигоҳубин медорад. Артикулаш 36-72. Кадоме ки ҳамроҳи мо кор мекунед, заказ кунед. Кадоме ки кор намекунед, метавонед муроҷиат кунед, скриншот кунед дар ватсапи ма партоед, ман шумода заказ мекунам. Серияи зима. Ози серияи зима беҳад бисёр бомадагӣ, ҳама чизаш бомадагӣ барое ки зимистон шудестай ва пӯстакҳои нозукакҳои моро бояд нигоҳ кардан дар кор. Ультрапитательный крем для лица, рук и тела. Аи ма дорум, худам истифода мебарам. Ҳар вақте ки душ принимат мекунам, мебурам, танама қоқ мекунам. Ана баъд ай и крем гирифта, айрум сар када то нуки чиликома ма ай крем мекунам. Ози ҳуй мекунам нишонтон метиём. Беҳад креми ба барака ҳай. Метавонед қати кӯдакотон истифода баред, қати шавҳаракотон истифода баред. Беҳад бигем ки бисёр дорада. нигоҳ кунед. Пур ба пурай. Сафед, прозрачный, ҳам хемулоима ки хушрӯ мекуна, барои ки ин барои тамоми тела ҳай. Барои тамоми тела. ҳама ҷода истифода мебарӣ. вақте ки ҳамин крема постоянно истифода ки бурдӣ, ҳамун пӯсти рӯд ҳам ай ҳамун чиз сер мешава ва ай кафидан нигоҳ медорашанд. Так, артикулша озигар мезанам. Так, артикулаш 120-24. 120-24. Так, мегзарем ба дигар қисми кремҳо. И зубное пастаи детские барои бачаҳом. Так. Инаш боша гель для укладки волос. Сильная фиксация. Ира барои Фатима заказ кардам. Поддерживает отдельная пряди, обеспечивает фиксацию без склеивания. Может использовать для волос любой длины и для создания мокрой укладки. Подходит для вьющихся волос.
барои мӯи сарои кӯдакотон ягон прическа мекунен, ай ҳами мекунен. мӯи сара мега ранги кленеу беҳад хушрӯ нигоҳ медорад ки мӯи сар хушрӯ вак як хелак биста. Аида тазакас кардам артикулаш 10309. Так бо тамоми мегем ки тарақ ба тарақи пӯсти мо фоидаш мераса. Ваши ручки под нежный, зашитый, это зимний, насыщенный текстура. Крем мега чӣ қадар дастона хушрӯ мекуна, бархатӣ мекуна и бӯи хушрӯ дора. Ай дастакҳои нозукатона мега дар ин моҳи дар фасли тирамоҳ мега хушрӯ нигоҳ кунен. Артикулаш 115. шам крем для рук ҳамин чиз. Крем для рук ҳамин чиз. Крем для ног барои поча. бовар мекунен ман пештар вообще крем барои поча намехаридам, да, фақат ами крем барои даст мехаридам. ҳамун креми даста почара мекардам. Оказывается разницаш ай замин то ба осмон набудай. Крем поча специально, поча пӯсташ сахт нестай, ай кафидан, ай ҳама чӣ нигоҳ медора, асобина барои шахсоне ки почаашон тез мекафаву қоқ мешава. Масалан ман то пома крем накунам хо рафта наметавонам, бадбадӣ мебарам. мумкин ранги ман ҳаст бо ягон каси дига ҳамин хел. Крем кондиционер для рук. Увлажняет за кожей рук в зимних условиях при воздействии холода, ветра и резких перепадов температуры. Уменьшает шелушение и неприятные ощущения от мороза. Дарит комфорт и здоровье. Вид смягчает кожу. Дастои моро ай шамол, ай кафидан нигоҳ медора. Масалан яке абора ҳаво хунук мешава, гарм мешава, дастои мо мекафа. ҳамин чиз даста нигоҳу бин мекарда. Артикулаш 123. Универсальная крем. Так. И креми детский универсальный да рӯ, да даст, да ҳама ҷо мешава кӯдак да истифода бари. Артикулаш 120. Так. ҳайзи компания Faberlic беҳад серияи кӯдакоро бисёр кардааст. Крем для лица, крем барои рӯ, барои калоно. Артикулаш 120. Специально барои зимистон, креми зимистона. Так. Ночной фитокрем алоэ вера. Ай ман истифода мебарам. ия кӯдакон дрини косметичкаи ман овардиян дар дрини бораи ман мондиян. ин ночной ай 0658. Так. инаш бошад дневной крем. и барои ваяй серияш ҳаста. ира ман қатъи серияш истифода мебарам. кӯдакон овардиян. ирам дрини косметичкаи ман мондиян 1381. артикулаш и новинка ҳай крем для рук, я нишон додим тона. Так, дневной крем. ира дрини косметичкаи ман овардай духтаракам. Так, универсальная крем. Крем барои ҳама ҷои кӯдак даже мешава подпазвонникам истифода барӣ. баъд инаиш мара чӣ қа маҳқул шид. Крем барои масалан ай хунук яке рӯтай мекафа ягон ҷо барои ҷои кафидагӣ, барои ҷои яра. Зимний вариант. да ҳамаи ҷо иҷоза додагиай. Креми аҷоиботзор. Артикулаш 120-26. баъд балзам барои лабҳои нозуки мо. Артикулаш 41-194. дастом крем қатия яки ай куҷо яҳӯи када метавонам. эзи ҳӯиш мекунем. бебни чӣ хушрӯай. вау. машоалло. бӯи малина мекуна. малина прозрачный. камтарак мегӯем ки нежно-розовый эффект метиҳад. беҳад бамаза.
иш боша обычный лечебный ба фикрам. Зима специально барои зимистон. Артикулуш 120-21. Дастом крем қатяй натонистестам мекада. Всё. На иш прозрачный ранги вазелин. иш ягон бигем ки цвет наметия. Я метуна шавҳаротонам истифода барам. баъд имсол соли морай ана хали собунако бироварда компания барои кӯдакои мо. Ай 3 сола боло. Бӯи свежи, бӯи себи самаринка. Чӣ хушрӯбакай. Ази артикулша мегумтона. Ман хеле фақат яшик заказ мекунам, қадами хонам биёяд. Одамои гудакдор падарка мекунам. Ман хурсанд мешавам ки артикул 8135. Так, ози ҷои интересни шуда омадестем. Балзам, набор балзам барои кӯдако. Ози ҳуй мекунам, нишон метим тона. Артикулш 5900. Вау, иребне. Блеск дора бо камтар. Бӯи жвачка мекунам, бӯи жвачкаи ширинак. Чӣ хушрӯак. Духтари ман ёро надидай. Баъд тен барои кӯдако. Чизи хушрӯак. Артикулш 56775. Ина. Вау, ҳолира Фотима надидай. Фотима бина ана. Фотимара дар утренники садикшон красота када мебаремша. Баъд яъне хали маска биромадай барои рӯ. Тонизирующий маска для лица. Панда номаш. Нигоҳ кунен, анака бо диққат нигоҳ кунен. Так, маска мега сразу мондагии рӯи шуморо мегира. После долгого рабочего дня, баъди ин қадар рӯзе ки меҳнат мекуневу кор мекунем. Так, алоя медонену чӣ хел фоидаовара. алой мега рӯи шуморо кислород мебахша мега. И кожаи шуморо мега мулоимаки хушрӯ мекуна. Варами рӯи шуморо мегира. маршинкоҳои рӯи шуморо майдаҳакоша нест мекуна. Так, как кожу аккуратнее, приятнее, прохлада. Так, рутона мега, дар рутон нанесите маску с забавным рисунком на лица. И тарзи вайша дар ручхе мондана истифода бурданша, ира ҳама медуна. Ҳамаш мехе маълум айда нишон додагиай. Осонака я бори дига ман ҳамия ҳуй када шумода нишон метим. Баъди видео дар рӯи хада мекунам. Артикул 128. Так. Вау, ҳам қайми мегем ки ва я нағз мебинам ки маскае ки чӣ қадар ами влажни боша. Ҳама ина мира ку рӯи одам мекаша, бовар мекунем. Румон мекаша ва оли ма дарум кунамаш. Ози ма видеоро мекушам, дарум мекунам. Вақти монтаж дада параи видео мемонам. Рума да параи видео мемонам. Чеҳрама. Так, ба қисми ва ё гузаштем. Духияҳои новинка ва ана хали массажёр. Ирам новинка. Ай компанияи Фаберлик. Артикулш 117-27.
Инаҳа рура массаж мекунӣ. Тагои манахакта. Вот так. Вот так. Вот так. Инахе. Чхе хушрвакай. Рура массаж мекунӣ. Руд хушрвак меиста. Ҳичи намешавад. Так. Барои падаркам чизи зур. Якам хай бия духиёи мардакира мекушоем. Ира Муҳаммад аллакай кушод дид. Аи буда компания колонуш буд. И майдашай. И духи мужское, артикулуш 3201. Не хеле прозрачный майдак барои сумкачам зур буде. Ба сумкаи мардакотон, бачаҳотон. Бӯи настоящая мужик. Беҳад бӯи хушрӯ, аҷоибот бӯи хушрӯ. Артикулуш 3201. Баъд анаи духи адреналин. Адреналин гӯянд шавҳаротона, худашон мефаҳманд. Духие ки одама ба қувват мекуна бо. Артикулуш 3214. Ёрак ядша Муҳаммад мегирав, ядша Мустафо. Кришкаш ғалтид, хайда даст мешапам. чхе бӯи хушрӯ. Ия ба забон гуфта намешава. Охе тамошобино беҳад зури бад. Гуфти Мустафо ки зури бад. Ба анаи духиёи навинка. Ё ҳамаш нав бромадагиам. Типа духи конфетик буд. Ку тамошобино май даҳак да сумкача меғанҷед. Иям ҳамхалия. Баъзи якта ҳуй када нишон метимтона. Ина. Зардаш да кирта мешапам. Ё ки да флаконаш мешапам. Бӯи медоне? Бӯи манго, харбуза, глисад, барги зард. Ҳамаш якҷоя. Инами бӯ. Анам халияй. Ҳози дуюмша мекушоем. Артикули ира сразу бугум. Артикулуш 31-34. Так. бӯи глисад, барги сирх, бӯи анор якҷоя. Да бӯи рина тара монандай кам-кам. Артикулуш 31-33. Так, сеюмаш. И бӯи свежий, бӯи бигем ки баъди борон берун мебурӯи ку. Бӯи свежяй. Анам хали. Ина. Анами қадар навинка буд. Тамошобино. Ҳамиё ҳамаш ҳозир мегум чанд сум шидан. Чекма бинам. Чекма. Инами қадар маҳсулоте ки ман заказ кардагим. Обши ҳамаш 14873 рубл шидагияй. Ҳамаи ҳами. Анами хел. ҳазор раҳмати калон ки то охири навор бо мо будед. Наворҳои моро дастгирӣ кунед. Обязательно подписаться, лайка фаромӯш накунед. Комментарии худтона бинависед. Ман беҳад хурсанд мешам. раҳмати калон ки вақти қиматбаҳои худтона сарф карда маро тамошо карден. Кадоме заказ кардан мехоҳед? Ай ҳамаи ҳамиё доставка ҳамаи ҷо дорем бо тӯҳфаву падаркоҳош. Ана группаи клиентский чат дорум. Просто бинависед Саида маро дар группаи клиентский чат добавид кирд. Тамом шумо бигем дохили группаи клиентский чати ман мешавед. Ва баъд дар якум комментария ҳам силкаи клиентский чат ман мемонам, шумо метавонед ки дохил шавед ва ҳам силкаи самостоятельной регистрация дар командаи ман, силкаи телеграм ман мемонам подписаться кунед, силкаи инстаграм ман мемонам подписаться кунед. То наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.